ба сафари корӣ ба Федератсияи Русия сафар карда буд. дар Русия ҳудуди 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷаи. Информатсияи нав ба маълумоти шумо мерасонем. Дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. хоб нафарҳое ки мехоҳед дар курси мо дохил шен ва 10 намуд чиза аз худ бикунед, номери WhatsApp меброяд, дар ҳамуҷа бинависонед. яъне ки тарзи пир кардани ариза барои депортатсияра ёд мегиред, тарзи тайёр кардани ҳуҷҷатҳо барои гирифтани паспорти Россия ё тарзи проверкаи запрети патентҳо, умуман чизҳои даркорӣ барои муҳоҷирора ҳар рӯза истифода мебурдагиҳошона метавонед аз ҳамин курс дастрас бикунед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо. дар мулоқот президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Владимир Путин, раиси ҷумҳурии Федератсияи Русия, масъалаҳои муносибатҳои ду кишвар ва мавзӯъҳои минтақавиву байналмилалӣ баррасӣ шуданд. чхеле ки мо шумо медонем, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сафари корӣ ба Федератсияи Русия сафар карда буд. дар мулоқоти сарони ду кишвар шоми 17 март дар Москва баргузор гардид. ҳамкориҳои сиёсӣ, тиҷоративу иқтисодӣ, саноат, энергетика, гуманитарӣ ва фарҳангу маориф аз мавзӯъҳои дигари гуфтугӯи дуҷониб будааст. ба навиштаи хадамоти матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки моҳи июн дар Федератсияи Русия рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон баргузор карда мешавад ва инчунин дар ин суханронӣ оиди муҳоҷирони тоҷикро низ баррасӣ карданд. президенти Федератсияи Русия қайд карда гуфт: дар Русия ҳудуди 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон кору зиндагӣ мекунанд. онҳо дар соҳаҳои гуногун, бахусус дар сохтмон, хоҷагии манзилию коммуналӣ, нақлиёт ва логистика кор мекунанд ва ба рушди иқтисоди Русия саҳми назаррас мегузоранд. президенти Федератсияи Русия қайд карда гуфт ки мо талош карда истодем то шароити хуб барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон фароҳам оварда шавад ва ҳуқуқҳои шаҳрвандони тоҷик дар ин ҷо поймол карда нашаванд. ҷузъиёти дигари суҳбати ду раиси ҷумҳур дар мавриди муҳоҷирату муҳоҷирон дастраси расонаҳо гаштааст. яъне ки дар мавзӯи муҳоҷирони меҳнатӣ низ суханронӣ кардан аз ҳарду ҷониб ва худованд хоста бошад, мақсад боз ҳар чизе ки айни ҳол мушкилиҳо дида мешавад дар бахши муҳоҷират дар соҳаи сафари шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Русия баррасӣ карда мешавад ва умедвор ҳастем ки ҳамаш хуб мешаванд, ҳал карда мешаванд. мо хостем ки ин информатсияро барои шумо пешкаш бигардонем ва бифаҳмонем барои шумо ки мақсад дар ин сафар чиҳо баррасӣ шуданд ва чӣ суханрониҳо карда шуд. зиндаву сарбаланд бошед касое ки тамошо кардесен. саволҳо бошад дар комментария бинависонед бародари азиз. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.